9 دکابر президент ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода бинои муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии ғунчаҳои Истиқлолро дар деҳаи Исмоили Сомонӣ мавриди истифода қарор доданд. Иттилоъ дода шуд, ки бинои нави Кӯдакистон дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. Сохтмони муассиса моҳи феврали соли 2024 оғоз гардида дар муҳлати кӯтоҳ ҷавобгӯ ба талаботи меъмориву шаҳрсозӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Неъматулло Ҳаитов бунёд гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарбиятгирандагон суҳбати самимӣ анҷом дода ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим намуданд. муассисаи зебои тозабунёд барои 250 кӯдак пешбинӣ гардидааст. дар иншоот барои инкишофи зеҳни кӯдакон, аз худ кардани донишҳои замонавӣ ва машғул шудани онҳо ба бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуб фароҳам оварда шудааст. ҳамаи ҳуҷраҳои таълимии боғча бо лавозимоти зарурӣ аз ҷумла мезу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои кӯдакона таъмин буда, омӯзиш дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз синфхонаҳо, ҳуҷраҳои хоб ва шароити умумии ин муассисаи таҳсилоти томактабии наву замонавӣ дидан намуда, ба масъулин барои таълиму тарбияи дурусти кӯдакон дастуру тавсияҳо доданд. ҳамаи ин тадбирҳо аз сиёсати хиратмандона ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба сохаи маориф, томактабӣ ва тарбияи насли навра сарчашма мегиранд. дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати кишвар ба мо имкон дод то ин муассисаро бо шароити муосир, инфрасохтори зарурӣ ва муҳити солим барои 250 кӯдак муҳайё намоем. мо минбаъд низ кӯшиш мекунем, ки ба ин ғамхориҳо посухи шоиста дода, сатҳу сифати таълиму тарбияро дар Кӯдакистони ғунчаҳои Истиқлол боз ҳам беҳтар гардонем. хизмат ба насли ояндасоз барои мо шараф ва масъулияти бузург аст. дар Кӯдакистони нав 35 парастору дигар мутахассисони варзидаи соҳа бо кор таъмин шуданд. ба истифода додани муассисаи таҳсилоти томактабии ғунчаҳои Истиқлол як бахши муҳими тадбирҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилоти томактабӣ мебошад. сохтмони чунин иншооти иҷтимоӣ шаҳодати таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат ба кӯдакон, насли ояндасози миллат ба шумор меравад.
дар саҳни ҳавлии боғча 2 айвонча, нуқтаҳои бозии кӯдакон ва дигар воситаҳои дилхушӣ сохта шудааст. ҳудуди муассиса ҳамчунин бо гулу дарахтони ороишӣ сабзкорӣ шудааст. тибқи лоиҳа дар муассиса барои 6 гурӯҳ ҳуҷраҳои хоб, мусиқӣ, рақс, рассомӣ, толори варзишӣ, ҳавзи шиноварӣ зимистона ва майдончаи бозӣ сохта шуда, ҳамчун тӯҳфаи арзанда ба кӯдакони хуштолияи замони соҳибистиқлолӣ тақдим шуд. ифтитоҳи кӯдакистони ғунчаҳои истиқлол нишонаи таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф аст. мо барои 250 кӯдак шароити муосир, барномаҳои таълимии босифат ва дастаи мутахассисони ботаҷрибаро омода намудаем. ҳадафи мо фароҳам овардани муҳити солим, беҳтар ва созанда барои насли ояндасози мамлакат аст. мо нақша дорем ки раванди таълимиро бо усулҳои нави педагогӣ ва барномаҳои инкишофи зеҳнӣ ғанӣ гардонем. ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимонаи хешро мерасонем ва ваъда медиҳем ки насли ояндасози ватанро дар рӯҳияи ватандӯстии хештаншиносӣ тарбия намоем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда ба сифати корҳо баҳои баланд дода иброз доштанд, ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба шумор меравад. ифтитоҳи ин кӯдакистони нав на танҳо барои кӯдакон шароити муосир фароҳам овард, балки барои мо мураббиён низ имкони рушд, такмили маҳорати касбӣ ва хизмат ба насли ояндасозро дучанд намуд. ҳама ин шароитҳо аз ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта моро водор месозад ки мо масъулияти баланд, меҳрубонӣ ва сидқ ба таълиму тарбияи кӯдакон машғул шавем. ман ҳамчун мураббӣ аз чунин эътимод ва дастгириҳо миннатдор буда ваъда медиҳам ки барои баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияӣ ва фароҳамсозии муҳити солим барои ҳар як кӯдак тамоми нерӯ ва дониши худро равона мекунам. таъкид гардид, ки вусъати чунин иқдомҳои ватандӯстона дар самти иҷрои талаботи стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 баҳри фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ саҳмгузор хоҳад буд. ассалом эй миллати фархандӯст, дидани дидоратон моро накуст. ассалом эй чеҳраҳои нурбод, ҳасти мо роҳиҳо ки дӯст. ای دوست بر درگاه ما خوش آمدید، خوش آمدید. ای بخت، ای داد خدا، خوش آمدید، خوش آمدید. شادم از دیدارتان، از لطف و از گفتارتان. پرفیض گرده این مکان، از پاکی پندارتان. ای سروری سربانی ما، ای موملی رحمانی ما، شو تاجیکستان شولوا با نامی تو در بخوبه. شکری استقلال و سرور میکنه، شکری آبادی کشور میکنه. ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии ғунчаҳои Истиқлол бо буғхона, обукорез ва манораи об бо зарфи ғунҷои 630 тонна таъмин аст. оби тозаи ошомиданӣ аз зери замин аз чуқурии 150 метр бароварда шудааст. ҳамчунин бо хатти доимии барқ пайваст буда, илова бар ин тариқи панелҳои офтобӣ ва генератори худкор низ муассиса бо барқи доимӣ таъмин мебошад. дар маҷмӯъ низоми гармидиҳии иншоот муосир буда, дар он фаршҳои гармидиҳӣ буғӣ васл карда шудааст. ифтитоҳи кӯдакистони замонавиро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаи арзишманд номида ба соҳибкори ҳимматбаланд барои ин иқдоми наку арзи сипос намуданд. аз мураббиён даъват карда шуд, ки бо истифода аз шароити мусоид кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд, то онҳо дар оянда барои пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзишманди худро гузоранд.